ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. мавзӯи имрӯзаи интихобнамудаи мо дар бораи никоҳи хешутаборӣ мебошад. вобаста ба ин мавзӯъ ҳоло мо суҳбате дорем бо роҳшинос Маҳмуд Кабирӣ. устод, шуморо хушомадед мегӯем. нахуст бисёр хуб мешуд ҳамин мафҳуми хешутабори наздикро шарҳ медодед. одамоне ки дар хуни онҳо, дар гени онҳо нишондодҳои аз як реша баромадагӣ ҳастанд ва дар институти иҷтимоии оила зиндагӣ мекунанд, хешутабор номида мешаванд. яъне ки ҳаст дар гени хешутабор генҳое ки ёки мардумҳо дар хун мегӯянд, ҳаст генҳое ки нишондоди аз як силсила омадани онҳо ҳаст. аз як агар ки инсониятро мо як дарахти гӯем, башариятро як дарахти гӯем, як шохаи онҳо, масалан як шохаи он ки ориёи таборҳо ҳастанд ва дар ин шохаи ориёи таборҳо масалан миллати мо ҳаст, тоҷикон ҳастанд, ҳамин робита бо воситаи ген муайян карда мешавад. ва дар оила ҳам мафҳуми хурд ҳам чунин аст ки вақте ки онҳо як сарчашмаи масалан ҳастӣ доранд, як сарчашмаи ҳаёт ки доранд ва инро албатта хештабориро фақат бо воситаи масалан генҳо муайян карда мешавад. аз рӯи илми ҳозиразамон никоҳи хештабориро чӣ гуна метавон баҳо дод? масъалае ки мардум ба якдигар издивоҷҳои масалан хештаборӣ мекарданд ва оилаҳо барпо мекарданд, ҳанӯз аз давраҳои қадим аст. ва вақте ки масалан башарият, баъзе халқҳо бартарияти худро нисбат ба дигар халқҳо нишон доданӣ мешуданд ва барои нигоҳ доштани масалан хуни тозаи худ фақат аз хешу табор, аз ҳамон наслу авлоди худ оиладор мешуданд. ин сабаби он шуд ки дар чунин авлодҳо, наслҳо бемориҳои ирсӣ зиёд шуданд. яъне боиси вайроншавӣ масалан худи нестшавии худи ҳамон авлод шуд. вақте ки дар генҳое ки хешутаборӣ ҳастанд, имконоти рух задани бемориҳои ирсӣ зиёдтар аст ва ин сабаби он мешавад ки дар ҳамон насл имконоти пайдошавии бемориҳои ирсӣ ёки ноқисулақл будан ё аз ҷиҳати ҷисмӣ камбудӣ доштан пайдо мешавад ва ин дар табиати ҳамин генҳо гузошта шудааст. вақте ки инсон медонад ки чунин воқеа мешавад, албатта он таъсироти аксуламали манфии худро масалан мерасонад. агар чунин масалан намешуд, дар Арабистони Саудӣ пайдошавии миллати араб ба вуҷуд намеомад, чунки онҳо қавм зиндагӣ мекарданд ва вақте ки ин манъ шуд, онҳо маҷбур шуданд ки ба қавмҳои дигар барои гирифтани зан ёки хонадор шудан муроҷиат кунанд ёки муносибатҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангии худро барқарор созанд ва ин сабаби пайдошавии масалан миллат шуд. ташаккур. ва бубинед ки имрӯзҳо дар кишвар баъзе оилаҳое ҳастанд ки бо мақсади қавӣ сохтани ҳамон риштаи хешутаборӣ, яъне ки аз хешутаборони наздик оила барпо менамоянд. оё аз рӯи илми равоншиносӣ ин боиси мустаҳкамшавии ана ҳамин оилаҳои наздик мегардад ё худ баръакс? чунин зуҳурот на танҳо дар мамлакати мо ҳаст, дар хориҷа ҳам ҳаст ва мо мебинем ки яке аз сабабҳои масалан пешравии баъзе миллатҳо, инкишофи онҳо ин робитаҳое доштан масалан ба халқҳои дигар. ҳар боре ки масалан ҷангҳои калон мешавад ва сабаби куштор ё омӯзиши халқҳо мешавад ва генҳои беҳтаринро ҳамон миллат, ҳамон қавм соҳиб мешавад ва хосият чунин дорад сиришти инсон ки кӯшиш мекунад ки генҳои масалан манфиро
оне ки барандаи касалиҳо бемориҳои гуногун ҳастанд онҳоро дар худ нигаҳ надорад. Ва албатта муносибате ки дар масъалаи хешутаборӣ пайдо мешавад таъсироти манфии худро ба насл ба ирсият расонданаш мумкин аст. ҳарчанд ки вақте ки дар як маҳдудияти авлодӣ чунин воқеа ба вуҷуд мебиёяд, ин сабаби он мешавад ки барандаи генҳои вайронкунанда, барандаи генҳое ки иттилооти касалиовар доранд, дар хешутабор фоизашон зиёдтар аст ва имконоти пайдошавии масалан насли носолим дар робитаҳои масалан хешутаборӣ дида мешавад, зиёд мешавад. имконоти пайдошавии бемориҳои масалан гуногун ва насли носолим пайдо шудан зиёд мешавад. Ва аз ин лиҳоз он чизи ақидаи кӯҳнае ки сабаби мустаҳкамшавии хешутаборӣ мешавад ва ин муносибатҳои иҷтимоӣ ё ки муносибатҳои фарҳангию идеологии иқтисодии онҳоро беҳтар мекунад, ин аз як тараф тарафҳои мусбати худро дорад, вале пайдошавии насли носолим имконоташ ки баланд шуд, пас баъзе он зуҳуротҳое ки аз ҳисоби хешутаборӣ пайдо мешаванд ва онҳо андаке фоида меёранд. масалан яке аз фоидаҳош ин аст ки ба аксари хештабор метарсанд ки муносибатҳои иҷтимоӣ онҳо рафту омад ба дигар минтақаҳо суст ки ҳаст, метарсанд ки духтарошон масалан ба шавҳар баромаданашон мушкил мешавад, ё ин ки аз ҷиҳати дигар метарсанд ки келини дигар мебиёянд ки вай урфу одату масалан муносибату расму русумҳои дигари худро хонаводаи дигарро дорад, метавонад ки ба онҳо дар назорат дар пешравии зиндагии онҳо мушкилие биёрад. гуфта ин албатта ин чизҳои ба назаргирии онҳо дуруст, вале он насли носолиме ки мебиёяд ин бештар мубрамтар аст ва бояд ба ин диққати хубтар дод аз он ки масалан баъзе фоидаҳои дигарро мебинад. ва механизми асосии пайдошавии масалан насли носолим дар он аст ки дар як авлод вақте ки онҳо ба якдигар муносибатҳои издивоҷӣ доранд, генҳои барандаи бемориҳои ирсӣ ҳаст ва вақте ки гӯем ки зану шавҳар ду кас, агар як каси онҳо барандаи чунин ген бошад ки худаш бемор намешавад, беморӣ имконоти беморӣ хело паст аст, вале ҳардуяшон агар барандаи чунин гени масалан ирсӣ бошанд, гени ирсие ки беморӣ меорад, дар он вақт имконоти пайдошавии насли носолим зиёд мешавад ва барои ҳамин аз ҳамин лиҳоз хатар ҳаст ки пайдошавии масалан насли носолим дар издивоҷҳои хешутаборӣ ки зиёд ҳаст. аз ҳамин ҳисоб ҳам таваҷҷӯҳи ҷамъият ва ҳам органҳои қонунбарор дар ин зиёд аст ки дар баъзе мамлакатҳо масалан барои он ки насл солим биёяд, қонунҳое бароварданд ки робитаҳои хешутабориро барои барпо сохтани оила манъ мекунанд. яъне аз бегунагон, яъне ки муносибатҳои хешутабориро бо қонун онҳо ба як танзим меоранд ки муносибатҳои хешутаборӣ ба якдигар накунанд, то ин ки имконоти пайдошавии насли масалан носолим зиёд нашавад. мақсад аз он иборат аст ки дар оянда бо бегунагон хонадоршанд ва насли солимро ба дунё биёранд. мақсад ҳамин аст ки кам шавад пайдошавии насли носолим дар ҳамон миллат, дар ҳамон давлате ки масалан зиндагӣ мекунанд. оилаи солим насли солимро ба дунё меорад ва насли солим бошад дар навбати худ ҷомеаи навинро пайдо месозад. ҳар ду давра миллати мо тавонист ки ба зинаи олии инкишоф, зинаи олии инкишофи маънавӣ бирасад, ки аввал инкишофи масалан иқтисодиёту сохтори давлат, яъне ҷисм пайдо мешавад, зинаи дуюм зинаи эҳсосот, яъне фароғати мардум, сеюм зинаи илм, дарк кардани атроф бо нигоҳи илм,
ва чаҳорум ин зинаи маънавиёт ки ҳаст, мо мебинем ки масалан чанд сол, чанд аср халқҳои гуногун аз маънавиёти халқи мо, миллати мо истифода мебурданд. ин нишондоди он аст ки монанде ки як инсон инкишоф меёбад, халқ ҳам инкишоф меёбад ва зина ба зинаи маънавиёти худ халқҳо мерасанд. ва ин дар гени хуни мардуми мо ки ҳаст, мо ин давраи сеюми инкишофи халқи худро ҳам ҳамчун яке аз зинаҳои бобарор иншоалло ҳисоб мекунем. вале он раванде ки ҳоло дар иҷтимоиёти мо маҳз дар масъалаи муносибатҳои оилавӣ ҳаст, андаки бояд шуъури ҷамъияти моро ба ташвиш орад. ин албатта якум хешутаборӣ, робитаҳои хешутаборӣ дар масъалаи барпо сохтани оила ҳаст ки имконоти зиёд шудани, баланд шудани пайдошавии бемориҳои ирсӣ шуданаш мумкин ки метавонад ки барандаҳои гени беморӣ бошанд. ин аз як тараф. аз тарафи дигар ин дар масъалаи он аст ки агар мо бихоҳем аз мафҳуми қавму қабила ба маҳал берун шавем, бояд дар мардум анъана шавад гирифтани оила барпо кардан аз ноҳияҳои гуногун. яъне ки ин бо воситаи телевизион, бо воситаи радио, бо воситаи ахбори умум бояд як тарғиб шавад ва ин дастгирӣ шавад то ин ки оилаҳои масалан гуногуне ки аз минтақаҳои гуногун барпо мекунанд, онҳо намуна бошанд ва агар олимон тадқиқот баранд, мебинанд ки дар ҳақиқат фарзандони онҳо нисбат ба фарзандоне ки аз як авлод ҳастанд, ҳам дар инкишофи ақлӣ, ҳам дар инкишофи масалан ҷисмӣ, иҷтимоӣ ва фаҳмишоти зеҳнӣ хубтар нишондод доранд. омӯзиши маҳалҳо мешавад ва вақте ки омӯзиши маҳалҳо ки шуд, лаҳҷае ки масалан дар мардуми мо ба ду забон ҳарф мезанад, яки забони адабӣ ва яки забони лаҳҷавӣ, сабаби он мешавад ки мардум дар омӯзиши масалан рафту омади масалан чи байни ҳамдигар чи оила барпо кардан ва чи кадрҳоро фиристодан омӯзиш мешавад ва мардум ба ду забон озодона, ба ҳам забони адабӣ ва ҳам лаҳҷавӣ ёд мегиранд ва ин равиши ташаккули миллии моро метезонад. маҳз ин ду чизе ки яки масалан масъалаи барпо кардани оила ва маҳз масъалаи кадрҳо фиристодани масалан мутахассисон ба ҷойҳои гуногуни Тоҷикистон, ин равиши ташаккули миллати моро метезонад. оилаҳои наздик бо хештабор бо мақсади қавӣ сохтани гӯем ки риштаи дӯстӣ байни ҳамдигарияшон хонадор мешаванд. вақте ки масалан духтар инкишоф мебиёд, инкишофи ҷисмӣ меёбад ва ҷисман барои шавҳаркунӣ тайёр мешавад, вале мутаассифона аз рӯи масалан равонӣ, аз рӯи иҷтимоӣ, аз рӯи касб, аз рӯи инкишофи ақлӣ ҳоло он духтар тайёр нест. ва ин духтарон бештар ниёз доранд ки онҳоро хештабори худашон ба занӣ бигиранд, то ин ки онҳо дар назорат ё ки дар нигоҳубини онҳо бошанд ва барои хона фақат онҳо бошанд. ва ин сабаби он мешавад ки на танҳо мо гӯем ки гени беморӣ пайдо мешавад, балки боз пайдошавии масалан фарзандони дар аз лиҳози ақлӣ ноинкишофёфта ҳам шуданаш мумкин аст, чунки якум муаллими фарзанд, муаллими кӯдак ин модар аст ва агар модар доно бошад, фарзанд доно мешавад. барои он ки масалан онҳо васиътар, шуъурашон васиътар шавад, бояд онҳо албатта касб биомӯзанд ва вақте ки касб омӯхтан, ҳатто пухту пас, рӯбу чин, дарзу дӯз, масалан шусту шу, донистани масалан нигоҳу бини кӯдак, донистани масалан психологияи ҳамон оила, ё ки масалан аз дар назди як муаллими ё муаллимаи омӯхтани масалан чӣ тавр дарс додани масалан фарзандони худ, сабаби он мешавад ки ба ғайр аз боз ҷисман тӯши сиҳат доштани кӯдак, боз кӯдак инкишофи ақлии он ҳам нағз мешавад.
و این از اون مناقشه‌ای که در مثلا مفهوم یک مفهوم عائله می شود سببش از تنگی شعور هست و تنگی شعور از کمی اطلاعات هست، نداشتن اطلاعات لازمی هست و برای همین هست مثلا تشکیلات های جمعیتی. از آنجا مثلا ما سردار تشکیلات جمعیتی هستم که مثلا عائله هایی که با ما مراجعت میکنن نه تنها ما بیماری آنها رو از بین میبریم، بیماری چون که عائله هم بیمار میشن، نه تنها ما مثلا حساب و کتابی آن میکنیم که چطور آنها آیا درست است آنها رو مثلا عائله دار شدن یا نشدن، مثلا از یک نازکی که در خون مثلا از حسابی عامل ریزوس می شود، ریزوس فاکتور میگن. وقتی که ریزوس فاکتور مثلا در مرد پلوسه باشد مثبت باشد و در زن مینوسه منفی باشد، سببی مثلا پیدا نشدن فرزندها شدنش ممکن است. بینندگان گرامی، موضوعی داشتیم با روحشناس استاد محمود کبیری. بار دیگر خوش آمدند و موضوعی که ما مطرح نمودیم اطراف نکاح خویش و تباری بود. تا برنامه‌های آینده خانه آباد و سربلند بمانید.